дар тоҷикистон акнун роҳбарони 40 сохтори давлативу созмонҳои иҷтимоӣ зидди ришватхориву фасодкорӣ мубориза мебаранд. ин мақомдорон дар шӯрои миллии муқоимат бо коррупсия ҷамъ омада зери роҳбарии сарвазири тоҷикистон фаъолият мекунанд. то охири моҳи октябри имсол шӯро бештар аз 30 узв дошт. аз ҷумла 4 ёрдамчии президент, 2 вакили парлумон, роҳбарони сохторҳои қудратӣ, 4 вазир, раисони оҷонсиҳову хадамоти давлатӣ ва роҳбарони чанд созмони иҷтимоӣ аъзои шӯро буданд. охири моҳи октябри имсол президенти тоҷикистон роҳбарони чанд сохтори дигарро ба ин шӯро шомил кард. аз ҷумла вазири маориф ва илм, вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, директори агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ, роҳбари эътилофи ҷомеаи шаҳрвандӣ оид ба шаффофият ва мубориза бо коррупсия ва ғайраро. вуҷуди чунин шӯро ва шомил шудани роҳбарони сохторҳои нав дар мубориза бо фасоду ришватхорӣ чӣ натиҷа медиҳад? ҷомеашинос Музаффар Олимов гуфт, аъзои нав дар шӯро нуфузи ин ниҳодро бештар мекунад. ҳарчи агар бештар сохторҳо дар ҳамин шӯро фаъол бошанду дар ҷараён бошад, ин фақат ба манфиати кор аст. ҳарчанд шӯрои мазкурро сарвазир роҳбарӣ мекунад, вай дар назди президенти тоҷикистон ҳисоботдиҳанда аст. ин шӯро бо фармони президент ҳанӯз соли 2010 таъсис шудааст. дар ин муддат шӯро дар мубориза бо фасоду ришватхорӣ чӣ дастовардҳое доштааст, дар расонаҳо маълумоти кофӣ мавҷуд нест. танҳо чанд маротиба расонаҳои давлатии тоҷикистон аз баргузории ҷаласаҳои шӯро хабари кӯтоҳ нашр кардаанд. мавҷудият ва фаъолияти шӯро дар ҳолест ки тоҷикистон бино ба баҳогузории байналмилалӣ аз ҷиҳати ҷой доштани ришватхорӣ дар миёни 184 кишвар дар мақоми 164 қарор дорад. созмони шаффофияти байналмилалӣ ё Transparency International дар гузашта гуфта буд ки коррупсия дар тоҷикистон расм шудааст ва мақомот ислоҳоти бунёдӣ намегузаронанд. нигора муқими, яке аз мансабдори оҷонси мубориза бо коррупсия гуфта буд, арзёбиҳои созмони мазкур қобили эътироф нестанд. як назарпурсии радиои озодӣ дар кӯчаҳои душанбе нишон дод ки сокинон бештар маоши пастро сабаби фасодкорӣ дар тоҷикистон медонанд. фикрам маоша зиёд кунад. ҳар як оилӣ ки шавад ки ба ҳамаи мардум ба зиндагии худ бирасонад. К сожалению, не только у нас, во всем мире. ба назари ман мутаассифона на танҳо дар кишвари мо, балки дар тамоми дунё дар бештари маврид онҳое даст ба фасод мезананд ки курсинишин ҳастанд ва мақоми баланд доранд. шаҳрвандони қаторӣ ба ҳар ҳоле мехоҳанд дар шароити беҳтаре зиндагӣ кунанд, пешрафте дошта бошанд, кор кунанд, рушд кунанд. барои фасодкорӣ ҳатман бояд ҷазои сахт дод. онҳое ки фасодкорӣ мекунанд бо пул озод нашаванд, тағобозӣ накунанд. агар назорат ҷиддӣ бошад, таваҷҷӯҳ ба онҳое бештар бошад ки имкони фасодкориро доранд, фикр мекунам оҳиста оҳиста онро аз байн мебарем. Я думаю, мы постепенно справимся с этим. ҳамаи ҷомеа бояд бар зидди коррупсия мисол чӣ бара на танҳо мақомоти давлатӣ ё ки чӣ бояд худ шаҳрвандон агар ба фикри шахсӣ ман. вазъи кунунӣ нишон медиҳад ки шӯро танҳо бо ном вуҷуд дорад ва пешгоми мубориза бо фасод нест. дар баробари шӯро дар тоҷикистон оҷонсии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия бо салоҳиятҳои бештар ва сохторҳои дигари низомӣ фаъолият мекунанд. аммо дар бештар маврид дар тоҷикистон онҳое бо айби фасодкорӣ боздошт мешаванд ва ҷазо мегиранд ки мансабҳои пасттар доранд.